баҳор бо эҳёи нави табиат, ҳусну назокат ва гулҳои рангорангаш ҳисси зебоипарастии инсонро боло бардошта ба рӯзгори мо сафо ва таровати тоза мебахшад. аз ин рӯ дар ин айёми шукуфтанҳо бо иштироки васеи сокинон ҷашну чорабиниҳои гуногуни фарҳангӣ баргузор карда мешаванд. сайри гули лола низ аз шумори чунин маросимҳои зебои баҳорӣ ба ҳисоб меравад, ки дар атрофи он даҳҳо падидаҳои фарҳангии дигар арзи вуҷуд доранд. шарори лоларо дидам ба ҳаргул гашту боғи шаҳр, қатори лоларо дидам душанбе лолазор гаштааст, диёри лоларо дидам. дар маркази вилояти хатнон шаҳри бохтар озмуни вилоятии сайри гули лола гузаронида шуд, ки дар он намояндагони ҳамаи шаҳру навоҳии вилояти хатнон бо риояи бандҳои оинномаи озмун иштирок намуданд. дар доираи чорабинии мазкур маҳфилҳои адабиву ҳунарӣ, намоиши намунаҳои навини либос ва ороишоти миллӣ, озмунҳои зебоӣ ва ҳунарӣ дар байни духтарону бонувон доир гардид. ҳамчунин наврасони соҳиби завқ бо фараҳу шодмонӣ ва ҳунарнамоиҳои худ дар озмуни расмкашӣ ширкат варзида, дар тасвирҳои худ бо хаёлоти рангинашон манзараҳои дилфиреби баҳорӣ, хусусан гули лоларо таҷассум намуданд. тоҷикон аз қадимулайём мардуми зебову зебоипараст буданд ва ба ҳар чизе ки хотири шахсро болида месохт меҳру муҳаббати хоса доштанд. миёни ин муҳаббатҳо ишқи гул барои мардуми мо чун рамзи нишоту сурур арзиши бештареро соҳиб аст. маҳз таваҷҷӯҳ ба ин сарсабзиву зебоипарастӣ буд, ки аз ибтидо ҳама ҷашну маросими мо бо гул пайванд аст ва ин пайвандгари зебо ороиши хонадон, хушҳолии дӯстон ва пайвандгари рӯҳу ҷон зич алоқаманд аст ва фестивали имрӯзаи мо низ баёнгари ин мазмун аст. ای دوست بیا سیر گل لاله رویم، با پیره از پشت در خاله رویم، تو دست مرا بگیر و من دامن تو چون جفتی مناسب سر یاله رویم. майдони 70 солагии водии вахш, ки макони асосии баргузории чорабинии сайри гули лола маҳсуб меёфт, бо тарҳу тахайюли хоса оро дода шуда буд ва махсусан рангорангии лолаҳои шукуфта дар макони баргузории озмун зебоӣ ва шукӯҳу шаҳомати онро дучанд намуда буд. имрӯз ҳавои боғ дорад дили ман, савдои ту дар димоғ дорад дили ман, савдои ту аз димоғ берун нашавад, мисли гули лола доғ дорад дили ман. боиси шукргузорист, ки баъд аз расидан ба истиқлолияти комил ҳунарҳои мардумӣ ва маросиму суннатҳои халқии мо эҳёи дубора ёфтанд. нақши бузурги ин падидаҳо дар он аст, ки тавассути онҳо миллати мо дар замони соҳибистиқлолии худ симои воқеӣ ва навинашро пайваста дар меёбад, ки ин симои маърифат, фазилат ва ҳунар, симои хайрхоҳӣ, симои сулҳу дӯстист. баҳриддини имомиддин Фирӯз Қурбонов, вилояти Хатлон, махсус барои барномаи таҳлили хабарии иттилоъ.